салом алейкум бародаро. иди моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо муборак шава. ман назди худованд даст бардошта дуо мекунам ки худованд ҳамаи шуморо рӯзаи гирифтагитона ба даргоҳаш қабул кунад ва дуои кардагитона мустаҷоб кунад. ва гуфтанем ба ҳамаи бародаро ки иди моҳи шарифи рамазон паго иншоаллоҳ паго таърихи рӯзи видеое ки мепартом бо дар давомаш наистагӣ бибинем. паго иншоаллоҳ насиб ид соати ид вақти ид баъд аз соати 5 у тараф то соати 8 бихонем ба фикрам ки иншоаллоҳ мешавад. аниқтараш соати 5 у тараф 5 5 10 5 15 5 20 5 25 5 30 5 35 5 40 5 45 5 50 далсиш хаяка ай марака берун меброяд. худованд ҳаматона нигаҳбон боша. ба ҳамаи шумо эълон кардани будам, ҳамин гапа расондани будам ки бародарони азиз ид ба ҳамаи шумо муборак шава. мо агар мабодо кадоми шуморо хафа карда бошем дар ҳамин моҳи шарифи рамазон ёе ки дар ҳамин пагоҳ рӯзи ид моро бубахшем. шояд ки ягон та занг задем номротонро набардоштем, шояд ки занг задем ва ягон гапи сахт гуфтем. бахшиш аз ҳисобе ки бениҳоят зиёд мардум занг зан аз ҳисоби билет пурсидан. мо мақсад билет надорем, нест кор накардаестем, карантин аст. ба ҳамин хотир бисёри баъд шояд ки кадом занг задем ки мо номри шуморо телефонтонро нагирифтем ва ҷавоб надодем. дар охир боз гуфтаниам ки паго иншоаллоҳ ид аст баъд аз соати 5 ид намози ид аст. ид паго аст иншоаллоҳ.